салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. бародаро, рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад ва ҳар ки ҷое бошед худованд нигаҳбонтон бошад. ва дар навори имрӯза синемаи пасавка худо хоҳад амиҷа синемаи пасавка мезанем. иҷа дигар намуд вибар кардаги бед хонадор рост гап ана уро аз ме тоғрӣ нагирифт. ба чӣ хотир тоғрӣ нагирифта ки баланди иҷа паси баъде ба ҳамин хотир ӯ синемаи пасавка дар иҷа тоғрӣ нагирифт, паҳмишам тоғрӣ нагирифт. агар ӯ синемаи пасавкаро мезем на коробкаи свет маҳкам мешид, коробкаи свет маҳкам мешид, на выключателиам маҳкам мешид. ба ҳамин хотир дизайнериш хидм кардистам, дигар намуд синемаи пасавкаш дистам. иҷа веранда ина боло да мешини, ана и тараф синемаи пасавка меояд. хай худо хоҳад нав корро сар кунем, бо мезанем, иншоалло навор мекунем, ҳар ҷо пешкаши шумо мекунем. донем бародаро, ҳоз каркасҳоша задам, ина и байндоли бо меояд каркас, и углода меояд, у тарафда меояд, иҷа меояд. хулоса оли корш хеле ва каме корро сар кам, навор кам, иншоалло бо тамом кардам навор мекунем, пешкаши шумо мегардонам. дастгирро фаромӯш намекунем, лайкҳоро мемонем ва дар канал обуна мешем. касони дар хел ремонтҳо махбуле метавонед дар ватсаби мо бинависонед, дар номерҳои болои экран мондагӣ нашоти нарх наво суҳбат мекунем. ина бародаро, чӣ хеле гуфта будам, синемаи пасавкаро мезанем, ремонт мекунем. ана пешай гипсокартони каркасдорро завдем, пешай ӯ навор кардам, баъдан бо ина навори тайёриш чистсавой хидм тоқа будам, ба хотири тоқа будан мақсад тарз коркардша навор карда натонистем бародаро. задем ҳамаро, декоративша зем, ранги сиёҳша задем, дуруншам декоратив задагием, қоқ шава ранги берин, баъд сафед мешава оли тарай. хулоса ина тайёрай. сими галаген монтаж кардагием, ана иҷа галаген меояд, тавои ҳар кадомша галаген меояд. таида 3 дона галаген мерава, 3 та таида меояд, 1 дона таида меояд. ина ҳозир не, баъдан кае ки мақсад шароит шидак, баъд галаген шикоф мекунем, мемонем. ҳозирашка гуфт ҷоша шикоф накардам, хел беса, ҷоша шикоф накардам, хел мондагиам. ина синемаи пасавкаи тайёр, иҷа дута столбик бировардем. моро планда дигар синемаи пасавка будак, ӯ синемаи пасавка ба чӣ хотир назадем ки коробка моро мишад мекард, баъд разведка мишад мекард, ба ҳамин хотир ӯ синемаи пасавка задан натонистем. ана разведкаам баъд сентр дар ҷои дар коридор набуд ки ира усу барем ё иса. хулоса баъд ремонт кардан идеяи синемаи пасавка биромада буд. баъд шпаклёвка ҳама чи тайёр кардан биромада буд. дигар коробкаҳоро канда усу ису монданда вақтам мегирифта, иҷа маърака буд, ба ҳамин хотир накардем. хулоса дизайнериша дигар намуд ки дизайнериро хидм кардагиам. мақсад ба нақшаи хидм синемаи пасавкаро задагием, ҳам экономични, кам расход ва ба зеб меояд. иншоалло ки хаяли галаген задаги нест, галаген бизани телевизорро бимонӣ, ранг намуди синемаи пасавка бо хушбӯ меояд. ина нигоҳ кунед чӣ хел ба зеб омодагиай. ҷои кам буд, ана баланди хонаам паси бад будак, иҷа бояд як лентаигаи таъда мебурдем, ранги ҳамувори як таига мебурдем. вақте мо мебурдем замин да мерасид, ба ҳамин хотир аз замин баланд гирифтем. иҷаш 50 сантиметра, иҷаш 65 сантиметр, ҳеҷ разница дорад, баланд ба ҳамин хотир баландтар гирифтем. ана хона 3 метр ё 2,80 бошад, дар ӯ хонаҳо метавонӣ ки баландтар синемаи пасавкаро бардорӣ, хушрӯб ба ченин дилат мақсад ҷамъгир кунӣ бимонӣ. ин хона пастай, ба ҳамин хотир натонистем бародаро. нигоҳ кунед, ами хелам ба зеб омодагия иншоалло. ва касоне ки мехоҳен ҳамхел ремонт кардан, дар номерҳои болои экран мондагӣ дар ватсаби мо менависонем, нашоти нарх наво суҳбат мекунем бародаро. ва зангам назанем, ба чӣ хотир занг мезанем шумо, ман инам хеле кор дарем, хидм тоқаем ҳозиро. ана инам хеле кор дарем, дар ҳолати корам ман телефонро беззвук мекунам, бераҳм мемонам, кор кардан мегирам. агар ман телефонро вардорам, ҳар яки шумо хоти гап занам бародаро, корам мемонад. ба ҳамин хотир ватсапда бинависонед, шабу хона рафтем, иншоалло ки ватсап дар саволҳои ҳар яки шумо дар ҷавоб метавонам, қатъи ҳар як шумо ҳамсуҳбат мешем. ва видеоро дар имо ватсап падилиса кунем бародаро, беҳтарин мешавад. лентаи сиёҳ, лавдаани пасавка сиёҳ, байни декоратсияи сафед, қатъи кабути осмонӣ, иншоалло ки таи ҷивой мебиниш беҳтарин омодагиай.
و دستگیر را فراموش نمیکنیم. همون لایک را میمونیم، در کانال ابونا میشیم. کسانی که مهمون این کانال ابونا میشیم برادرها و خداوند هر یک شما را نگهبان باشد تا نوروی آینده ما را و فکرهای خودتان میتونید در زیر کامنت ها بنویسونید. پناهتون به خدا تا نوروی آینده سفرخان تیوی را.